ба идомаи сабқатҳое ки мо бояд боз ҳам аз варзишгарон, аз чеҳраҳои арзанда, аз устодони боҳунар инҷо касбияти волоро боз ҳам умедворем рафти майдондорӣ чеҳраҳои асил ба ҷараёни мусобиқот зиннати дигар хоҳанд дод. доварон иваз мегарданд. дилшодзода алибек ва иброҳим насабашро фаромӯш кардам, аз ҷумҳурии ӯзбекистон аст ва сардовари мусобиқот абдулло саидхоҷаев, довари дорои ситораи сеюм дар кураши ҷаҳонӣ. ва инҷо машварати Респидин Раҷабов бо ҷамъи мураббионаш сурат гирифта истодааст. фикр мекунам ки шогирдони ин мураббии боҳунар ҳам ба майдони муборизаи кураш хоҳанд омад. маҳмад шозода фарҳод, давлатшоев шерзод аз дастаи душанбе як. дар вазни то 81 кило акнун муборизаи варзишгарон бисёр ҳам шиддатнок сипарӣ гашта истодааст. ростӣ дар бораи шерзод давлатшоев мо чандон маълумоте надорем ва фарҳодро медонем ки дар кони гур тамрин мекунад. ёнбош ба паҳлавони кабудпӯш, ана ҳамин чеҳра ки хеле ҷуръат кард Фарҳод Маҳмадшозода. Сайдакрамо бо ҳамроҳии Баротов Сайфулло дар сабқати сеюми марҳилаи чорякниҳоӣ ширкат хоҳанд кард. шерзод сабқатро бохта истодааст. сабзпӯши дар майдон буда. барои баробар кардани натиҷа инҷо акнун талоши дигар мебояд ва роҳи муборизаро боз ҳам шиддатнок бояд хотима диҳад. вагарна аз идомаи роҳи мубориза дар даври баъдӣ маҳрум мегардад ва ҳам аз ба даст овардани натоиҷи баъдӣ дар рақобате ки тасаллубахш мегӯянд дар гӯштини кураш мавҷуд нест. он афроде ки дар вохӯриҳои ниманиҳоӣ ёнбош ҳалол, ду ёнбош имтиёзи шоиста аст. дар гӯштини миллии тоҷикӣ паҳлу ҳалол аст. дар ин ҷо ёнбош ҳалол. Маҳмадшозода Фарҳод, ғалабаро ба даст овард, ба вохӯрии ниманиҳоӣ рафт ва бо Фарҳодзода Раҳматуллобек ин чеҳра
дастпаравари коғи варзишӣ Кангурт дидор анҷом хоҳад дод. акнун мо дар майдон Абдуқодир Саидакрамов ва Сайфулло Баротовро хоҳем дид.